семинар, тренингҳо, омӯзишҳо ташкил намоянд. Шаҳбон Парвозов, донишҷӯи донишгоҳи аграрии Тоҷикистон, иллати аслии ифротшавии ҷавонони тоҷикро дар бесаводии онҳо медонад. Ба қавли ӯ, дар Тоҷикистон шароит барои дарёфти илмҳои диниву дунявӣ фароҳам аст, аммо бархе ҷавонон дар шабакаҳои иҷтимоӣ фирефтаи тарғибгарони ифротиён шуда ба дом меафтанд. барои таълимоти динӣ низ имконият фароҳам аст, ҳама мавод дастрас аст. дар мактабҳо дар аввал синфҳои 11 таърихи дин тадрис карда мешавад, дар донишгоҳҳо низ фанни диншиносӣ тадрис карда мешавад. таваҷҷӯҳ намекунанд, зиёдтар ба тарзи нодурусти таълими динӣ машғул мешаванд, барои ҳамин ба ифротгароӣ бурда мерасонанд. дар Тоҷикистон қонунгузорӣ таълими диниро иҷоза додааст, аммо феълан дар кишвар ягон мадрасаи динӣ фаъол нест ва дарёфти таълими динӣ дар масҷиду назди рӯҳониён ва ба масҷид рафтани то 18-солаҳо маън аст. бархе ҷавонон маҳз маҳдудият дар дарёфти таълимоти расмии диниро яке аз сабабҳои ноогоҳии динии ҷавонон ва ифротишавии онҳо медонад. филиалош мешад агар хуб мешуд, мисол филиалои ҳамин донишгоҳи исломӣ албатта минтақа мешад, хуб мешуд, мисол барои ки мардумро свай накарданда саршона тоб натиҳанд. бархе ҷавонони дигар сабабҳои мухталифи гароиши ҳамсолонашон ба гурӯҳҳои ифротиву тундгароро ном мебаранд. ҳар гуна фребҳо ки ҳамон дар шабакаи иҷтимоӣ аст фреб медиҳанд, ҳар гуна пулу мол ваъда медиҳанд ки бо ҳамин ҷавонҳо ба ҳар ҳизбу назҳатҳо ё ба ҳар як гурӯҳи ифротгароӣ мепайванданд. сабабаш дар бесаводӣ аст. бояд ҷавонон бихонанд, биомӯзанд ягон чиз. коршиносони умури дин бар инанд ки бесаводӣ ягона омиле нест ки ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротӣ мепайванданд. онҳо аз ҷанбаҳои иқтисодӣ аз ҷумла бекорӣ ном мебаранд ва роҳҳои ҷилавгирӣ аз ин раванди хатарзорро пешниҳод мекунанд. мақоми муаллимро зиёдтар, на мактабро мегӯям, муаллимро. муаллим бояд ки дар деҳот, дар шаҳр, дар маҳалла ҷои аввал бошад. мардум ба як мушкилӣ агар рӯбарӯ шаванд, бояд ки на ба назди мулло, ба назди муаллим раванд. ин чиз муҳим аст ба фикри ман. ин коршинос таъкид мекунад ки масъалаи мубориза бо ифротишавии ҷавонон ба таҳлил ниёз дорад ва бо назардошти таҳлилҳо дар ин самт бояд шеваи мубориза ба ин раванд тағйир дода шавад. ин дар ҳолест ки мақомоти тоҷик бо таҳия ва қабули стратегияи муқовимат бо экстремизм ва терроризм барои солҳои 2021-2025 мехоҳанд аз ифротишавии сокинон пешгирӣ кунанд. дар чаҳорчӯби ин барнома маъракаҳои тарғиботиву огоҳсоз ва дигар чорабиниҳоро роҳандозӣ мекунанд. имрӯз дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ва дар вилоятҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита гурӯҳҳои корӣ сафарбар карда шуданд ва имрӯз гурӯҳҳои кори мо ҳамакнун дар шаҳру ноҳияҳо қарор доранд ва агар дар гузашта фақат дар шаҳру ноҳияҳо дар марказҳое ки дар ҷамоатҳо сурат мегирифт, аллакай ин гуна мулоқотҳо ва вохӯриву корҳои фаҳмондадиҳӣ хона ба хона ва маҳал ба маҳал сурат мегирад. раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар дидори ахираш бо ходимони дин гуфт, дар 3 соли охир 24 тоҷикистонӣ дар 10 кишвари дунё ба амалҳои террористӣ аз ҷумла дар анбӯҳи одамон тарконидани худ даст заданд ва ҳоло 4075 нафар шаҳрвандони кишвар барои содир намудани амалҳои экстремистиву террористӣ дар кофтуков қарор доранд.